Ассалому алейкум дӯстон. Аллакай шаби 26 ба 27 феврал муҳорибаи Ислам Махаҷев зидди Боби Грин баргузор мегардад ва дар ин навор мо барои шумо суханҳои Ислам Махаҷевро пеш аз муҳориба омода кардем. Барои ҳамин моро бо лайк дастгирӣ кунед. Мо боша хиди ҳозир наворро оғоз мекунем. шахсоне ки доруҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, шумо метавонед доруҳои даркории худро аз ширкати Шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. доруҳо барои риши мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбешавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ислам, туро боз як муҳорибаи асосии дигар интизор аст. Барои ма шавқовар аст, оё ба ту ин чиз маъқул ҳаст, вақте ки нисбати ту диққати зиёд аст, ё ин ки ту камтар интервю додан мехостӣ? Рости гап хиди ҳозир 5 интервю додам. Охирон интервюро ҳатто аз дохили мошин додам. Ҳама хуб аст. Ин як қисми бозии мост, аммо баъзе вақт зиёдатист. ту ба ин чиз одат карда истодаӣ? Ту ғам намехӯрӣ, асабонӣ намешавӣ? Ин чиз аллакай як ҳиссаи кор аст, дуруст? Бале, ин як ҳиссаи бозӣ аст ва ман ҳамаи чизро мефаҳмам. Барои ҳамин ман худма хуб ҳис мекунам. Ва боз, муҳориба дар вазни 72 килограмм мешавад. Барои ҳамин ин дафъа проблема на он қадар калон аст. албатта ки иваз шудани рақиб ин таърихи асосӣ аст. оё дар байни дастаи шумо сухан дар мавзӯи ин муҳорибаро қабул кардан арзанда аст, ё ин ки муҳорибаро бояд ки ба дигар саҳна гузаронда интизор шавӣ рафта буд? рости гап вақте ки мо фаҳмидем ки Бенил осеб гирифтааст, ма ба менеҷери худ Алӣ гуфтам ки барои ман ягон рақиб аз топ 10 ёб. ва ӯ баъди як рӯз ба ман гуфт ки ягон кас розӣ нашуд ва ман аллакай фикр кардам ки муҳорибаи ман баргузор намегардад. Аммо баъд Алӣ гуфт ки танҳо Боби Грин розӣ шудааст. ӯ барои ҷанг омода аст ва ман гуфтам ки рафтем. барои ман фарқ надорад ки зидди кӣ. чунки 3 моҳи охир хеле душвор буд. ман барои Бенил дарюш омода шудам. сахт тамрин кардам. барои ҳамин ба ман ягон касро пайдо кунед. ба мо гӯй ки оё дар тактикаи ту, дар нақшаи ту бисёр чизҳо тағйир шуд вақте ки рақиб дигар шуд. Не, ман доимо як нақша дорам: афтондан, хаста кардан ва фавран шикаст додани рақиб. ва бо ҳамин нақша ман ба ҷанг зидди Боби мебарам. ба фикри ту Боби Грин ҳамчун ҷангувар чӣ гуна аст ва ту оиди ӯ ҳамчун рақиб чӣ фикр дорӣ? ӯ дили калон дорад, чунки ӯ ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард ва ӯ бокси хуб дорад. малакаҳои бокси хуб, агуштинг ва греплинги ӯро боша дар муҳориба месанҷем. оё ту интизор ҳастӣ ки ӯ дар вақти муҳориба трешток мекунад ва кӯшиш мекунад ки ту эҳсосотӣ шавӣ? бале, мо бо ӯ дар дохили октагон гап мезанем. ман ӯро меафтонам ва баъд мегӯям ки эй, биё бархез. яъне ту гап мезанӣ? бале, ман бо ӯ суҳбат мекунам. ӯ дар аввали муҳориба гап мезанад, вақте ки мо дар стойка меҷангем. аммо баъд ман ӯро меафтонам ва ба ӯ як-ду савол медиҳам. дар ҳоли ғалаба дар ин муҳориба ту интизор ҳастӣ ки ту барои камарбанд меҷангӣ, яъне дар муҳорибаи навбатӣ барои камарбанд меҷангӣ. албатта, чунки ғалабаҳои пайдарҳами ма 10 то мешавад ва ман боварӣ дорам ки ин калид барои муҳорибаи унвонӣ мешавад. ман фикр мекунам ки Оливера Ҷастин Гейҷро мезанад ва 11 ғалабаи пайдарҳам зидди 10 ғалабаи пайдарҳам. ин муҳорибаи калон барои ҳамаи мухлисони ММА мешавад. оё ту Чарлз Оливераро аз ҳама рақиби душвор барои худ мешуморӣ? аз ҳама рақиби хатарнок барои стили ту? ин муҳорибаи хуб мешавад, чунки малакаҳои мо монанд аст. ӯ греплинги беҳтарин дорад, зарбазании хуб ва ин муҳорибаи хуб мешавад. ман фикр намекунам ки ин муҳориба барои ман махсус душвор мешавад. ман ӯро бе ягон проблема ба замин афтонда метонам, чунки ман медонам ки малакаҳои гӯштинги ӯ на он қадар хуб аст, аммо малакаҳои греплинги ӯ дар сатҳи баланд аст. мебинем ки кадоме аз мо дар гӯштинг зуртар аст. беҳтарин, ту ҳис мекунӣ ки ту бояд дар ин муҳориба эълон кунӣ. фарқ надорад, ғалабаи фавран ё баромади беҳтарин, то ин ки ҷаҳон бинад ки ту бояд барои камарбанд ҷангӣ. бале, ман бояд Боби Гринро дар якум раунд шикаст диҳам ва ман ин корро мекунам. ислам, ту дигар ҷанговарҳоро медонӣ ки ба онҳо ин муҳорибаро пешниҳод карданд ё ин ки танҳо ба Боби Грин пешниҳод карданд?
онҳо ин муҳорибаро ба Досанос, Тони ва Гиллеспи пешниҳод карданд ва ҳамаи онҳо отказ карданд. Ин чизро ба ман Али гуфт. Ман гуфтанӣ нестам, ки онҳо тарсиданд ё ягон чизи дигар, чунки то муҳориба як ҳафтаи дигар монда буд. Аммо ман доимо ин проблемаро дорам, ҷустуҷӯи рақиб. вақте ки Боби розӣ шуд ки дар муддати кӯтоҳ ба ин муҳориба барояд, ту нисбати ӯ эҳтиром пайдо кардӣ? бале, ман бояд ӯро эҳтиром кунам, чунки бо шарофати ӯ ин муҳориба баргузор мегардад ва ӯ пул кор кардан хост ва ман дар ин кор ба ӯ каме кӯмак кардан мехоҳам. хеле саховатмандӣ аз ҷониби ту. Ту гуфтӣ ки Оливера Гейҷро мезанад. Барои чӣ ту чунин фикр дорӣ? ман фикр мекунам, ки Чарлз ӯро фавран шикаст медиҳад. ба фикри ман Оливера дар якум раунд бо ӯ дар стойка кор мекунад ва баъд ӯро ба замин меафтонад ва фикр мекунам, ки ӯро дар замин нафасгир мекунад. ва дар охир, ту бе ин ҳам дар ҳама муҳорибаҳо бартарӣ дорӣ ва ин дафъа ту 2 килограмм камтар вазн мекунӣ. аз ҳамин сабаб чунин шуда метавонад, ки бартарии ту боз ҳам зиёдтар мешавад. намедонам, ман аз рӯи ҳамон программа ҳамон парҳез кор мекунам, аммо охирон рӯз танҳо 2 килограмм вазн кам мекунам. барои ҳамин фикр мекунам, ки охирон рӯзи вазн камкунӣ осон мешавад. аммо намедонам, ман ягон вақт дар вазни 72 килограмм ҷангидагӣ нестам. барои ҳамин бале, фикр мекунам, ки осонтар мешавад, чунки ман маҷбур нестам, ки 70 килограмм вазн кунам. аммо барои муҳорибаи оянда ман тайёрам, ки 70 килограмм вазн кунам. яъне аз сабабе ки муҳориба дар вазни 72 килограмм мегзарад, ҳафтаи ҷангӣ шодитар аст. бале, медонӣ, вақте ки ман 70 килограмм вазн мекунам, фишор зиёд аст, аз ягон чиз кайфият намебарӣ. аммо ҳозир ман худро хеле хубтар ҳис мекунам. беҳтарин, бурдборӣ ба ту. Ташаккур. Ташаккур, бачаҳо.